аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон подписчикони канали Автолайф ва он нафароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. хел ҳастем, бародаро соз ҳастем, хуб ҳастем. умедвор ҳастем ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастем ва ҳамеша дуо мекунем ки он бародарое ки дур аз ватан ҳастанд бо сари баланд бо дасти пир бар назди падару модар барбигарданд. ва бародарони азиз, ӯ ҳафта бисёри бародаро дар ватсапи ман мошинои фурӯшишонро равон кардагӣ буданд. айни ҳол ҳамин мошиное ки ба подписчикои канал равон кардагӣ ҳастанд фурӯшиянд, барои шуморо пешкаш мегардонам. ва 3-4 мошин дига хато накунем, ай мошин бозори душанбе аст, дар давоми видео мешавад, метавонем ки тамошо кунем ва саъат насиб кардагӣ боша рӯзи шанбе ва якшанбе аз мошин бозори душанбе мошинро сиёмка мекунем ва барои шуморо пешкаш мегардонам. раҳмат ки бо мо ҳастем ва моро ҳам дастгирӣ мекунем ва мо ҳам аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. ва ин бародарон мошини фурӯшӣ равон кардааст ва дар инҷа гуфтааст ки Opel Astra солаш 2000 май, мотори 1.6 простой, газа бензин, кондиционер дорад, дараш электропакет, дари пешаш гуфта электропакет, нархша 43000 сомон мега бародарон. хоб номро акара мемонам, метавонед занг бизанен ва бо барои шумо бештар маълумот мета. номрош Россия абдаст, хай дар инҷа дар рӯи экран мебурад номрош. мошин дар Тоҷикистон ма 1 сол мешавад дар Россияям. агар харидор шуд ман 3 декабрда билет дорам. ила гуфтаем бародармон ки мошинша равон кардагӣ. худосан номрош дар рӯи экран аст. як бародар дигамон равон кардааст Kia ва соли мошиншам нанависондааст. гуфтааст ки объеми мотораш 2.4 турбоай, хадаҳои мотораш 100% ай, сӯзишвориш бензин, 4 та баллони нав, ҳама условияра дорад, фулай. дар шаҳри душанбе қарор дорад ва гуфтааст ки ягон одаме нестае ки мошина бозор бибара, не ки мошин бозор бибара, мошин срочно фурӯшия ва сум дар корае. номрои яка дар рӯи экран мешавад, метавонед занг бизанед, айноми канали Автолайф бо барои шуморо арзон мекунам. ва як бародар дига он мошини фурӯшӣ равон кардааст, қарор дорад дар Москва. солаш 99 Opel Astra Caravan ай, гуфтааст состояниш хуби бада, метро Партизанский дай. хона рафтесам, аяму сабаб мефурӯшимаш барои як хизмат ки партош канала да. нархша 130000 бо савдо мешавад, документош 100% ай. номрои бародарам дар рӯи экран мешавад, метавонед занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот мета. ва як бародар дигамон ростига мотор равон кардагӣ аст, гуфтае ки нархаш 22500 сомон ай, дар ёгон қарор дора, ай Россия овардагием. мотор подключ ай, коробка қатъи савдо мешавад. ана номерош дар рӯи экран, яке ҳамон одамои дига ки мотор дар кор ай, ана барои шуморо бо арзонан мекунад. ва мошини дигари бошад Opel Vectra, солаш 2001 ай, гуфтааст ки объеми мотораш 1.6 16 срочно фурӯшия қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. ана 40000 сомон ай, пробегаш 200000, газу бензин, кондиционераш кор мекунад. ана дари пешаш электропакет, ана нархаш 40000 сомонӣ. номрои бародарро дар рӯи экран мемонам, метавонем ки ҳамсӯҳбат шавем ва ман хоҳиш мекунам ки ҳангоми ин мошин равон кардан як камтар маълумоти хубтар равон кунем. бародар хеле солша наменависонад. ва мошини дигари бошад Chevrolet Cruze. ин бародар гуфтае ки ана мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар ноҳияи Фархор. мотораш 1.8, нархаш 80000 сомонӣ, бо муомилаи хубам дорад. вариантҳои алишӣ дорад, фақат ба хона дар душанбе ма болои сум метавам. номрош дар рӯи экран ва соли мошина гуфтагӣ нест. ва мошини дигари бошад Hyundai Solaris, солаш 2014, коробкаш механика. ин мошин қарор дорад дар кадом шаҳри Россия, бародарои ҷавовардагиш нестай ва гуфтааст ки ба мошин дар Тоҷикистон буда алишан мешавад. ягон Mercedes сечка бошад, алишан мешавад. мошин дар Москва, нархаш 380000 рубл. номрош дар рӯи экран мешавад, метавонед ки занг бизанед. як бародар дигар Mercedes Vito равон кардагӣ аст, гуфтааст ки объемаш 2.3, нархаш 45000 сомонӣ. ҳуҷҷатош бучидагӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. солша ягон чиза нанависонда. номрошам мемонам, метавонед занг бизанед. BMW бародаро, хуб як тага ҳолати хуби дигааш тамошо кунед. 2002 сола, объеми як гашти простой қатъи автомати D+. 4 та баллонаш навай. боз як салоншо мегирем, тамошо кунед. касоида ки маъқул мешаванд, номро яка ҳаст. чуқулу ҳамаш наван, коробкаш автомат, ҳамаи навортош кор мекуна.
Ama toşam giyaka. Balonуш ҳам навай, 4 та балонуш нав. Оз як моторшам мегирем, тамошо кунем бавардаро. Нарша чанд гуфти бадака? 55,000 бо муомилаам дорам. Номро яхтара меонам занг зани қайтон муомила хуба мекунад. Ҳам номро тамоно мешаванд? Номро 958-33-30. Касо як маъқул мешавад, ҳолати хуби-хубиш, вагониш занг зани қайтон муомилаи хубам мекунад. Бемира состоянии хуша. Toyota Camry бавардаро хуб некта ҳолати хуби-хубиш тамошо кунем. 2012 сол, объёми 2,5 хати, 4 та балон навай, свет сафед. ҳуҷҷат таъинировка дора ка? ҳуҷҷат таъинировкаам дор. ҳозир як самоша мегирам, тамошо кунем. Бензини холия, газ задаги неста. 4 та даро электропакетан. Абагреф сидени мултирул автомат. Старт-стопам дора. Печка кондиционер кор мекунад. Лук ҳам ҳаст. Чор табанонуш навай. Ҳай бухтума мебини состояниша. Нақша чанд гуфти рака? Нақша 135,000 бо муомилаам дора. Номро якара мемонам занг занин қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳамин номрои пеш ҳамоно мешаванд? Номро яка 883-00-67-67. занг занин қайтон муомилаам мекунад. Состоянии беҳтаринаш. Opel Sedan бавардаро хуб некта ҳолати хубиш тамошо кунем. 97 сола, объёми 1,6 хати, балонуш ҳам навай. Газ бензин ай? Газ бензин, 4 та балон нав. Оз як самоша мегирам, тамошо кунем. Дса 54,000 пробег дора, коробкаш механикай. Чехолуш ҳам нава. ҷо таъинировкаам дора. Нақша чанд гуфти рава? 40,000 бо муомилаам дорам. Номро тамегӯ? 885 88 49 ик ҷуда гаштагиеда. Сағанда гаштагиеда. Падавои тари ҳамаш сӯзае. Ҳамаш сӯзае. Фақат мегирӣ иш мекунӣ.
Opel Zafira бардору хубинека ҳолати хубаш тамошо кунед наҳум сола авиам ягаш қати 4 та балонуш навай свет металлик оҷа як салонша мегирам тамошо кунед газ бензин ё бензин худи газ бензин чухоношам навай дискаминка ига қафудам ҳаст ҳаст ҷои нишаст ҳаст да электропакет коробкаш механика 348,000 пробег дорад ҳамаи навартош кор мекунад телевизорам ҳаст толи маҳтошам тамошо кунед баъд чандаш кусирака 55,000 бо муомилат дороха номро талабият ҳамин номро рамону мешавад 97 08 87 27 занг зане қайтон муомилаи хуб мекунад асодаки зефира дар пура дар тӯли ҳамин ҳафта ҳамин қадар мошинаи фурӯшӣ ба мо равон кардан ва мо имрӯз пешкаш кардем ва ман барои ҳамашон ваъда дода будам ки дар як ҳафта дар як рӯз рӯзои ҳамин ҷумъа мошинае ки бародару равон мекунам подписчикҳо барои шуморо пешкаш мегардонам. Агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед номрои ватсап нам мешавад метавонед ки равон кунен мо ройгон реклама мекунем. Инстаграми канали Автолайф ҳам ҳаст, метавонед дар ҳамонҷа омада равон кунем ки ҳамсӯҳбат шавем. бародару дастгириро фаромӯш накунед. Ҳама рӯза наврҳои наваи мошинбозор сари вақт барои шуморо пешкаш мегардонам. Худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Саломат бошед.